Ассалому алайкум бинандагони азиз, подписчикони муҳтарам. Молбозори ноҳияи Хуросон барномаро оғоз мекунем. Ай молои майда сар мекунем арама. Не молои майда чанд сим боша? Асоилушон ки боша? бинандагони азиз, бародарои азиз, ҳаракат мекунем ки ай савдои ҳақиқӣ, савдои живой бигем, ба шумо маълумот медиҳем. Бародарои азиз, салому алайкум ака. Ё чанди шудам ака? Ям любойташ масалан нархи чанд сима? Нави 31 чанд сима нами? 850 сима. Намира 850 симага хай бо савдо мешава. Ина бародарои азиз, хитом бибинед. Лекин беҳад мол бузург, бисёр омадагия. Иншалло молои хубам аст. Тамошо кунем. Ё чанди шуда, ҳами сафеди чанд шуд ака? Сафед серка. Чанд симш гуфтен ака? Ҳами сурат мегири чанд бора блогери чи да? О ака. Бигири бигиёх. Барои харидоро ака. Бародари азизам фикр кард ки мо харидорем. И бозор ай нарх навора мепурсанд. Вақте ки шумо нарха гуфтанӣ нестен намеген, магарам ки савдогар нашем. Ина бародарои азиз, бибинед, амора тамошо кунем. Тамошо кунем кушена. Мера савдо кадаси амрози чанд гуфта бошам? Не молои калонтаршина. Тамошо кунем. Баъди насиб кадаги бошам мегзарем молои калонда. Дои гусаладорда. Я бародарои азиз, хитом бубинем. Яра чанди гуфти ака? На бародарои азиз, мара мо тараф дига моло. Одам бисёрай вақти гапзанӣ ҳам нест, дарости гап ҳама пишти савдоай, ҳама бандаӯзӣ. Айна молоро тамошо кунем. Оз мо ҳаракат мекунем ки агонҷо савдо, инҷа савдои живой рафтиса ина. Живой савдоай. Чанд гуфтан ку намедонам, лекин мурра савдо шудиса. Ака ёра чанди гуфтӣ? Архе 2000 я 3000. Я донаша? Интернет мегирам мепартиям. Масалан ҳамиш чанда ака? Ҳамиш 600? Ай примерно ина 600-700 архи нарха бародарои азиз. Хитом бубинем. Чӣ мети ака? 1000. Ина бародарои азиз, живои савдо кадаси анако. На тамошо кунем молои майдара. Ҳар моли майдара нарх намоша медонед, мо да бештар говои гусаладор дар кора мерем. Ина бародарои азиз, мухлисои гиромиқадр, молбузур, молои калон. ҷози буқо аст, буқа бузурай. Чанд мега чихелияй. Оз нарх намоша мефаҳмем. ҳаракат мекунем ки бо ай живои савдомо шумо да маълумот дитем. ҳағоира чанд гуфти ака?
не бародаро 8000 мега бо чи савдо мешавад, муомила дорад. На бародарои азиз, айҳалав тамошо кунед, ҳамаи намуди мол ҳаст. Молои ба сифат, молои хуб, молои нағзат тамошо кунед, бубинед. Неҷам бо қоҳо аста. Тафсилоти бештар рози ай гувои гӯсаладор шумода мерасонем. Акай аллара чанд гуфтӣ? 15? 12? 11 бахшиш. 11,500 мега ина бародарои азиз. Гӯи алай хушбӯй. Ай бо ина не диринда ҳаракат кунем, живои савдора меқапем. Тамошо кунем. Саломат боши бародар Аҳсан, ина канала таъриф кардашия. Нархошона примерно намедонам чанд сомон. Чанд гуфти ёро ака? 7,5 сиёҳша мешамо? Ҳамин чива 12,000 меган, ҳамин моли сиёҳа бисёр мегиран, ягон сабаб дора ака? Гӯштиш вазин я? Ягон гуфтани ҳастен ака, ягон чӣ мегӯед? Яке мол бисёр дуромадага, моли майда, аралаш, ҳар хел айдан дар дуромадан қиинтар шуд ростига. Бале. Ина бародарои азиз 7,500 сомонӣ мега, се тай. Мо ина тамошо мекунем, тараф мерем, ай тараф чӣ гапай? Инера 11,500 кутисиям. Ина бародарои азиз. Ина чанд гуфти ака? Ина чанд гуфти охи? Ира 6,5 гуфтасе. Ина бародар азиз 6,5 мега биқай чай гова? Биқай ака. Ин гап нест. 7 гуфтасе. Моли киҷой? Моли Қарато. Моли ҳами ҷай. Моли коммунизма. Ина бародарои азиз 6,5 та вайша чи? 7. Эша 7,500 мега. Я тамошо кунем бародарои азиз. Марамад ака. Чанд шид ака? Салом алейкум. Моли ҳамиҷаю? ин баъд сини солиш хеле чанд сола? 1,5 сола. Чӣ гуфтанд ин ҳамин харидора да бачаҳои ғариб да одамое ки дар Россия? Бачаҳои ғариб зинда бошанд. Гап нест ака. Вазъияти бола бакуза. Савдо нест ака. Иншаллоҳ мешавад. Хуб. Беам бега меброям. Мал. Бародарои азиз, шикояти мардум бар он асар аст ки савдо нест. На бародарои азиз